ассалому алайкум бинандаҳои азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навид мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардад. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бо дар назардошти нақш ва саҳми созандаву бунёдкоронаи занону духтарон барои онҳо фазоеро ба вуҷуд овардааст, ки озодона таҳсил ва кор кунанд ва дар ҳамаи соҳаву арсаҳо баробари мардон фаъолият намоянд. Зеро зан модар оинаи чеҳранамои миллат мебошад. Ба муносибати фарорасии рӯзи модар, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон модарону бонувони кишварро табрику таҳният гуфтанд. ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба паёми шодбошии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати ин санаи фархонда. модарону бонувони гиромӣ, хоҳарони азиз, ҳамаи шуморо ба ифтихори рӯзи модар самимона табрик гуфта, бароятон саломатӣ, хушбахтӣ ва рӯзгори босаодат орзу менамоям. рӯзи модар ҳар сол аз фарорасидани бедориву эҳёи табиат, яъне фасли баҳор мужда мерасонад. дар ин падида як рамзи амиқе вуҷуд дорад, ки дар шахсияти муқаддас, сиришти муборак ва ниҳоди поки модарон ноҳуфта аст. маҳз ба ҳамин хотир мо рӯзи модарро ҳар сол бо эҳсоси гарме, ки аз муҳаббату навозиши модар сарчашма мегирад ва бо фарҳу шодие, ки омадани баҳор ба мо мебахшад, таҷлил менамоем. зан модар ибтидои ҳастии башарият, мабдаи меҳру вафо ва рамзи муҳаббату садоқат мебошад. модар мавҷудест, ки ба фарзанд ҳаёт мебахшад, ӯро бо шири сафеду ҷонбахшаш ва бо муҳаббате, ки танҳо хоси модарон аст, тарбия мекунад, ба камол мерасонад ва ба чорсуи зиндагӣ дуои нек медиҳад. бинобар ин арз гузоштан ба бузургии модар, ба ҷо овардани иззату эҳтироми ӯ ва расидан ба қадри заҳматҳои шабонарӯзии вай, вазифаи ҷониву имонии ҳар як фарзанди солимфикру шоибхират ва қарзи инсонии ҳар як фарди бо нангу номус ба шумор меравад. зеро инсон дар ҳаёти худ дар сурати ба комёбиву муваффақият ва зиндагии бобаракат муяссар мегардад, ки агар дуои неки модар ва падарро гирифта ба қадри ранҷу заҳмат, дилсӯзиву ғамкории онҳо ва шири сафеди ҷонбахши модар расида бошад. хотиррасон месозам, ки масъулияти фарзандон барои нигоҳубин ва таъминоти иҷтимоии падару модар дар моддаи 34 Конститутсияи Тоҷикистон низ дарҷ шудааст. яъне мо бояд ба падару модари худ дар вақте, ки онҳо зинда ҳастанд, хизмату меҳрубонӣ ва ғамкорӣ кунем. онҳоро дӯст дорем, ҳамаҷониба нигоҳубин намоем ва нагузорем, ки падару модарони мо хору зор шаванд. ҳамеша дар хотир дошта бошем, ки баъди вафоти падару модар ҳар коре, ки дар ҳаққи онҳо анҷом медиҳем, ғайр аз дуо
شده ندارد. هموطنان عزیز، زن مادر آینه چهره‌نمای ملت می باشد. در عرفیت گفتند که اگر خواهی که به فرهنگ و معرفت ملت بها دهی، به چهره زنان و مادران آن ملت نگر. ما افتخار داریم که امروز مادران و زنان و بانوان تاجیک در جامعه موقع استوار دارند. برای پیشرفت دولت سهمی باسزا میگذارند و نقش سازنده خود را برای آبادی وطن عزیزمان هیچگاه فراموش نمی کنند. طی 30 سال صاحب استقلالی حکومت مملکت تمام تدبیرها را راه اندازی و عملی نمود که مقام و جایگاه اجتماعی زنان و بانوان را در مناسبت‌های جمعیتی و پیشرفت دولت بلند بردارد. در این دوره اساسهای ملی و راه و اصولهای حمایه حقوق زنان تحکیم بخشیده جهت تأمین نمودن امکانیت‌های برابر مردان و زنان زمینه‌های قانونگذاری مهیا کرده شدند. حکومت تاجیکستان با در نظر داشت نقش و سهم سازنده و بنیادکارانه زنان و دختران برای آنها فضای را به وجود آورده است که آزادانه تحصیل و کار کنند و در همه ساحه و عرصه ها برابر مردان فعالیت نمایند. در پیام نوبتی رهبر دولت تاکید گردید که زنان و بانوان همچون نیروی فعال و پیشبرنده جامعه تاجیکستان باید منبع نیست در فعالیت وزارت و اداره ها، تشکیلات و مؤسسه ها، ساحه‌های بانکداری، علم و معارف، صاحبکاری و تجارت و بخش‌های دیگر نقش مستقیم و آزادانه داشته باشد. یعنی غمخواری در حق زنان و بانوان و هرچی بیشتر به کارهای دولت و جامعه جلب نمودن آنها همیشه در مرکز توجه حکومت مملکت قرار دارد. چون که رشد منظم و استوار جامعه به اشتراک و سهم فعال زنان و بانوان غیر امکان است. حالا طبق دستور رهبر دولت با مقصد عملی نمودن هدفهای استراتژی ملی رشد تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 برنامه دولتی تربیه، انتخاب و جابجاگذاری کادرهای راهبری کننده از حساب زنان و بانوان بالایاقت برای سالهای 2023-2030 تهیه شده ایستاده است. بجا آوردن عزت و احترام مادران و زنان و بانوان، سعی و تلاش به خاطر حل مشکلات آنها و فراهم آوردن شرایط برای علم و دانش آموزی و صاحب کسب و هنر گردیدن دختران از جمله وظیفه‌های افضلیتناک حکومت مملکت محسوب می‌یابد. در رابطه با این خاطر نشان می‌سازم که یکی از شرط‌های مهمترین پیشرفت دولت آسایش و ثبات جامعه و آبادی وطن مادر باسواد و صاحب معرفت می باشد که می تواند فرزندی خوش اخلاق و دانشمند و خودشناس و وطن دوست را تربیت کرده او را به خدمت جامعه و دولت
هدایت و راهنمایی سازد. ما در این سمت برای باز هم بلند برداشتن سطح و صفت تحصیلات، جلب دختران به تحصیل، آماده کردن کادرهای بلند اختصاص، آموختن زبان دولتی، تاریخ و فرهنگ باستانی خلق تاجیک، بالا بردن ذوق و رغبت خوانندگان با آموزش فنهای ریاضی، دقیق، طبیعی، تکنولوژی‌های اطلاعاتی و از خود کردن زبانهای خارجی توجه اولین درجه ظاهر می نماییم. ما در 1000 ساله سیوم دوره انقلاب تکنیکی و تکنولوژی و رشد با سرعت شبکه‌های اطلاعاتی عمر به سر میبریم. این واقعیت و در عین زمان وسعت گرفتن روند جهانی شوی هر یک عائله پیش از همه زنان و مادران محترم ما را وادار می سازد که برای تربیت کردن فرزندان سالم و با معرفت، زباندان و دارای جهانبینی وسیع، اینچنین از تأثیر ناگوار اخلاق زشت، کردارهای ناشایان و سنتهای فرهنگی بیگانه امین نگاه داشتن آنها کوشش نمایند. در این روند صاحب اخلاق و آداب حمیده گردانیدن فرزندان و به زندگی مستقلانه آماده کردن آنها، یعنی آموزانیدن نازکی‌های زندگی عائلوی نیز وظیفه مادران می باشد. یکی از هدفهای ما از قبول قانون ملی درباره مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند محض از همین عبارت است. ما باید کوشش کنیم که بانوان و دختران تاجیک صاحب کسب و هنر، سواد و معرفت، علم و دانش و هنرمند و کدبانو باشند تا که در زندگی و روزگار عائلوی با عذاب و دشواری روبرو نگردند. دیگر اینکه سرشته کردن روزگار خاندان، یعنی اداره نمودن دارایی و درآمد عائله نیز از مادران و بانوان وابسته می باشد. بانوان و زنان محترم باید به این مسئله جدی مناسبت نمایند و هرگز به زیاده روی و اسرافکاری راه ندهند. خاطر رسان می سازم که مردم کهن‌بنیاد ما از زمانهای قدیم تا به امروز صرفه و سرشته کاری را اساس برکت زندگی و آسایش خاندان می دانند. با اعتماد کامل ابراز می دارم که مادران و خواهران ارجمند ما در برابر تربیت نسل از جهت جسمانی و معنوی سالم، اینچنین در پیشرفت اقتصادی و اجتماعی و آبادی و سازندگی تاجیکستان عزیزمان من بعد نیز سهمی ارزشمند خود را می‌گذارند. زیرا زن مادر طبیعتاً آفرنده، سازنده، پرورشگر، جامعه ساز و آینده ساز و ادامه بخش حیات می باشد. بار دیگر همه شما مادران و بانوان عزیز و مهربان و خواهران و دختران ارجمند را به افتخار روز مادر و فرارسی بهار صمیمانه و صدقاً تبریک گفته به خاندان هر یک شما
نور و صفا، صلح و آرامی، خوشبختی و اقبال نیک، فیض و برکت و آسمانی صاف آرزو می نمایم. جشن مبارک باشد مادران و خواهران ارجمند. طبق قرار ستاد جمهوریوی اوید به پرزور نمودن چاره‌های ضد اپیدمیوی در جمهوری تاجیکستان از 15 مارس سال 2022 فعالیت گذرگاه‌های سرحدی با جمهوری ازبکستان با رجه عادی گذرانیده شده. نظارت بیماری‌های سرایتی تنها با پیشنهاد گواهنامه اوید به واکسیناسیای پرره بر ضد بیماری سرایتی کرونا ویروس به راه مانده می‌شود. طبق همین قرار ترتیب استفاده حتمی نقاب جهت پیشگیری سرایت بیماری کرونا ویروس در بین اهالی بیکار کرده شده. توی دامادی و عروسی و دیگر جشن و مراسم ملی طبق قانونگذاری مملکت گذرانیده می شود. نوابسته به این از تمام شهروندان مملکت دعوت به عمل آورده می شود که قاعده های گیگیین شخصی و جمعیتی را به طور حتمی رعایت نمایند. تنتنه‌های ایدانه بخشیده به روز مادر در تمام شهر و ناحیه‌های مملکت با شکوه و شهامت خاصه ادامه دارند. از جمله چاره‌بینی و جمعیت‌های ایدانه در همه تشکیلات و اداره‌های حدود شهر دوشنبه تشکیل کرده شد. باید ذکر نمود که عین حال قریب در همه ساختارهای دولتی زنان و بانوان جزئی مهم کلکتیو مهنتی را تشکیل می‌دهند. وابسته به این محفل‌های خرسندی و ایدانه مخصوص برای این قشر زیبای جامعه تشکیل کرده می‌شود. توجه کنید به گزارش‌های همکاران ما. қадршиносӣ нисбати зан модар дар сиёсати имрӯзаи давлат ва ҳукумати кишвар ҷойгоҳ ва мавқеи махсус дорад. бахшида ба рӯзи модар бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар мактаби интернати рақами 1 барои кӯдакони ятим аз ҷониби соҳибкори ватанӣ роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сарманзил маҳмудҷон муродов барои 353 нафар омӯзгорони 9 муассисаи таълимии пойтахт дастархони идона ороста шуд. зимни чорабинии бошукӯҳ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва сароясати маорифи шаҳри душанбе бо самимияти хос ҳайати омӯзгоронро ки иборат аз занону бонувон буданд бо ин рӯзи неку фархунда табрику таҳният гуфта оид ба дастгирӣ ва таваҷҷӯҳи хосаи роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати кишвар нисбат ба соҳаи маориф хизматҳои шоёни занону бонувони сиёсатмадори ҷумҳурӣ ва саҳми занон дар рушду нумӯи самтҳои гуногуни давлатдорӣ ибрози андеша намуданд. таъкид рафт ки дар тӯли таърихи инсоният занони бо иродаву дурандеш хиратманду закӣ ва бо истеъдоду худафрӯз бо ҳидояту пайкор тавонистанд зиндагии худу атрофиёнро мунаввар карда исбот намоянд ки маҳз ақлу заковат иродаву фазилат ва маърифату фарҳанги хонадории зан сутуни давлат ва пойдевори зиндагии ҳар хонадонро побарҷо месозад. занону бонувони муассисаҳои таълимии пойтахт ҷавобан ба таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаи роҳбарияти давлату ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе нисбат ба занони фаъоли ҷомеа изҳори сипосу миннатдорӣ намуда бо хушнудӣ иброз доштанд ки дар фазои сулҳу оромии тоҷикистони соҳибистиқлол баҳри рушди соҳаи маориф ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намудани насли ҷавону наврас саҳми арзандаи хешро мегузоранд. дар ҳамин рӯз аз ҷониби соҳибкор ба зиёда аз 350 нафар занону бонувоне ки дар мактаб-интернатҳои ҳудуди шаҳри душанбе ба таълиму тарбияи насли ҷавону наврас машғул мебошанд тӯҳфаҳои хотиравӣ ва пулию молӣ тақдим карда шуд. барномаи консертии аҳли ҳунар ки ба рӯзи модар бахшида шуда буд боиси хушҳолии онҳо гардид. дар чорабинии фарҳангӣ фароғатӣ таҳти унвони навои фалак барои модар ки дар осорхонаи миллии тоҷикистон ба муносибати рӯзи модар ҷараён гирифт намояндагони дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии тоҷикистон маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон прокуратураи генералӣ вазоратҳои адлия корҳои дохилӣ мудофиа кумитаҳои ҳолатҳои фавқулода кор бо занону оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон иттифоқҳои касаба ва дигар вазорату идораҳои кишвар дар умум зиёда аз 100 нафар занон иштирок намуданд. зимни суханрониҳо зикр шуд ки маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ мавқеи иҷтимоии зан модари тоҷик хеле боло рафт. хосатан сиёсати созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ин давра имкон дод ки мақому манзалати зан дар ҷомеа боз ҳам баланд бардошта шавад.
ҳамин аст ки дар марҳилаи навин ягон самти фаъолиятро бидуни ширкати фаъоли занон тасаввур намудан ғайриимкон аст. зеро табиист ки ҷое занону бонувонанд, он ҷо назму низом ва самимияту меҳрубонӣ пойдор аст. дар ҷамъомади идона ба иштирокчиён, ҷавондухтарону модарон ки дар баробари вазифаи модарии хеш инчунин дар рушди ҷомеа саҳм мегузоранд, гулҳои баҳорӣ тақдим карда шуд. қайд гардид ки дар осорхонаи миллӣ 80 нафар бонувон фаъолият доранд ки онҳо дар баробари мардон бо заҳмат ва ташаббусҳои созандаашон дар татбиқи сиёсати фарҳангии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саъю талош мекунанд. дар доираи ин чорабинӣ сертификат, ҳуҷҷати тасдиқкунандаи ворид гардидани фалак ба ЮНЕСКО аз ҷониби Комиссияи миллии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба корҳои ЮНЕСКО баҳри ҳифзу нигаҳдорӣ ва муаррифии минбаъда расман ба осорхонаи миллӣ супорида шуд. ҳамзамон роҳбарияти осорхонаи миллӣ барои саҳми назаррас дар амалишавии ҳадафҳои фарҳангии ҳукумати мамлакат як қатор модарону бонувони муассисаро бо сипоснома ва ифтихорномаҳо қадрдонӣ намуданд. зимнан намоиши маҳсули дасти ҳунармандони кишвар ки марбут ба ҳунари гулдӯзӣ мебошад пешниҳоди иштирокчиён ва тамошобинон гардонида шуд. чорабини фарҳанги фароғатӣ бо пешниҳоди шеъру сурудҳо дар васфи зан модар аз ҷониби адибон ва сарояндагону фалаксароёни кишвар идома ёфт. ба ифтихори рӯзи модар дар сараёсати хадамоти давлатии оташнишонии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. зикр шуд ки нақши модар дар тарбия, омӯхтани забон, таъриху фарҳанг, донишҳои муосир ва умуман камолоти маънавию ахлоқии фарзанд барҷаста ва ҳатто муайянкунанда мебошад. нотиқон иброз намуданд ки таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат ба масъалаи баланд бардоштани мақом ва манзалати зан дар ҷомеа, тавсияи нақши он дар ҳаёти ҷамъиятию сиёсӣ, иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангию маънавӣ то рафт бештар ба назар мерасад. ҳамин аст ки имрӯзҳо дар мақомоти қонунбарор, ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои низомӣ, аз ҷумла хадамоти давлатии оташнишонӣ, намояндагони иҷроия, сохторҳои ҳукуматӣ, дар истеҳсолот ва сохторҳои иҷтимоӣ ҳазорон нафар занон сарбаландона фаъолият намуда дар пешрафти ҷомеаи навини мо ва шукуфоии Тоҷикистони соҳибистиқлол беш аз пеш саҳмгузорӣ мекунанд. дар чорабинии идона қайд гардид ки дар хадамоти давлатии оташнишонӣ аз шумораи умумии кормандон 10%-ашро занон ташкил медиҳанд. дар интиҳои чорабинӣ барои фаъолияти пурсамар ва саҳми назаррас дар рушди соҳа ва пешрафти ҷомеа, роҳбарияти сараёсати хадамоти давлатии оташнишонӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор кормандонро аз ҳисоби занони фаъол бо сипосномаву ифтихорнома ва дигар тӯҳфаҳо қадрдонӣ намуданд. дар чорабинӣ зикр шуд ки дар даврони соҳибистиқлолӣ махсусан нақши занону духтарон дар риштаи маориф ва тандурустии мардум бузург гаштааст. дар паёми навбатӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид гардид ки занону бонувон ҳамчун нерӯи фаъол ва пешбарандаи ҷомеаи Тоҷикистон бояд минбаъд низ дар фаъолияти вазорату идораҳо, ташкилоту муассисаҳо, соҳаҳои бонкдорӣ, илму маориф, соҳибкориву тиҷорат ва бахшҳои дигар нақши мустақиму озодона дошта бошанд. яъне ғамхорӣ дар ҳаққи занону бонувон ва ҳарчи бештар ба корҳои давлату ҷомеа ҷалб намудани онҳо ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати мамлакат қарор дорад. ба иттилои нотиқон рушди муназзаму устувори ҷомеа бе иштирок ва саҳми фаъоли занону бонувон ғайриимкон аст. аз ҷумла дар донишгоҳи тиббӣ аз шумораи умумии кормандон 55%-ашро занҳо ташкил медиҳанд. сипас дар вазъияти тантанавӣ чанде аз занону духтарони фаъоли муассиса бо ифтихорнома ва сипосномаҳо сарфароз гардонида шуданд. барномаи консертии дастаи ҳунарии шифои донишгоҳ идомабахши чорабинии идона буд. омӯзгорону донишҷӯёни донишгоҳи миллии Тоҷикистон рӯзи модарро ки ҳамасола дар мамлакат 8 март бо самимияту ихлос ва постдорию қадршиносӣ аз модарон дар сатҳи баланд таҷлил карда мешавад, бо тантана ҷашн гирифтанд. роҳбарияти донишгоҳ занонро ба рӯзи модар таҳният гуфта мавқеи созандаи онҳоро дар рушду баркамол расондани фарзандон, омӯзондани таъриху забони модарӣ ба насли наврасу ҷавон муҳим арзёбӣ карданд. дар донишгоҳи миллии Тоҷикистон дар баробари мардон бонувони зиёд низ фаъолияти пурсамар дошта барои афзун гардондани муваффақияту дастовардҳои илмӣ меҳнат мекунанд. ҳоло дар ҷумҳурӣ бо мақсади амалӣ намудани ҳадафҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунанда аз ҳисоби занону бонувони болаёқат барои солҳои 2023-2030 таҳия шуда истодааст. ин стратегия ки барои боз ҳам баландбардоштани нуфузи занон ва ба корҳои давлатӣ фаро гирифтани онҳо асос мегузорад, идомаи ташаббусҳои роҳбарияти олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт ба шумор меравад. зеро яке аз шартҳои муҳимтарини пешрафти давлат осоишу суботи ҷомеа ва ободии ватан модари босаводу соҳибмаърифат мебошад, ки метавонад фарзанди хушахлоқу донишманд ва худшиносу ватандӯстро тарбия карда ӯро баҳри хизмати ҷомеа ва давлат ҳидояту роҳнамоӣ созад. ҳоло дар донишгоҳ
донишгоҳ шумораи зиёди духтарон аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар шароити мусоид таҳсил намуда истоданд, ки онҳо низ баъди соҳиби маълумоти олӣ шудан ҳар яке аз рӯи касби худ барои ояндаи дурахшони тоҷикистони соҳибистиқлол саҳми худро хоҳанд гузошт. хушбахтона дар кишвар соҳае нест, ки занону бонувони тоҷик дар баробари мардон дар он фаъолияти пурсамар надошта бошанд. дар фарҷоми чорабинӣ аз ҷониби раёсати донишгоҳ бо мақсади саҳми арзанда гузоштан дар рушди илму маориф, дастовардҳои илмии донишгоҳ, тарбияи ҷавонон дар роҳи худшиносии миллӣ ва омӯзондани дониш ва касбу ҳунар як зумра бонувони фаъол бо ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд. аз ҷониби ансамбли наврӯзи донишгоҳи миллии тоҷикистон ва дигар сарояндагон барномаи рангини консертӣ пешкаш гардид, ки ба қалби иштирокчиён шодию фараҳ бахшид. дар ҷавомати идона гуфта шуд, ки айни замон шумораи дониши духтарон дар шӯъбаи рӯзонаи коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ 1637 ва дар шӯъбаи ғоибона бошад 1289 нафарро ташкил менамояд, ки барои таҳсили онҳо шароити хуб фароҳам оварда шудааст. барои донишҷӯ духтароне, ки аз шаҳру ноҳияҳои дурдаст дар ин ҷо таҳсил менамоянд, хобгоҳи дорои шароити хуб мавҷуд мебошад. баҳри болида гардонидани хотири иштирокчиёни чорабинии дона, ки ба рӯзи модар бахшида шуда буд, аз ҷониби дастаи ҳунармандони коллеҷ чорабинии фарҳангӣ фароғатӣ пешкаш гардид. дар ин қисмат донишҷӯён бо қироати шеъру таронаҳо дар васфи модар, ватан ва намоиш додани саҳначаҳои тарбиявӣ хотири ҳозиринро болида гардониданд. ҳамчунин дар ин чорабинӣ ба як қатор омӯзгорон барои фаъолияти пурсамар ва тарбияи донишҷӯёни соҳиби маърифат сипоснома ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар маркази вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ низ барои модарону бонувон ва фаъолзанони вилоят маҳфили зебои фарҳангӣ оростанд. ин ҷо низ сухан аз бузургии модар рафту аз муҳаббату самимияти беинтиҳои ин қишри зебои ҷомеа. ҳамкорамон Хосият Худоёрбекзода дар ин бора иттилои бештар дорад. танини суруди миллии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки сари баланди ҳар як тоҷики рӯи замин аст, оғози чорабинии расмӣ буд. баъдан иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Хоруғ Назарзода Ризошодӣ модарону хоҳаронро ба рӯзи муқаддасу арҷманд, рӯзи модар табрику таҳният гуфта қайд дошт, ки модар азизтарин ва муқаддастарин инсон барои ҳар як фард аст. волотарин рисолат бар дӯш дорад ба дунё овардани фарзанд ва модари тоҷик имрӯз аз он шукргузор ва ифтихор дорад, ки фарзандони ӯ дар кишвари зебою шукуфо дорои неъмати беназир ваҳдату ваҳдоният зиндагӣ доранд. ҳақиқатан ҳам бе зан дунё нест. барои мо мефахрем, ки мо чунин рӯз дорем, рӯзи модарон. ман тамоми бонуҳои яъне ҷумҳурии Тоҷикистон, модарон, хоҳарон, фарзандон аз он ҷумла вилояти мухтори кӯҳистон Бадахшон, шаҳри Хоруғро бо ин идди ниҳоят муқаддас табрику муборакбод менамоям. ман имрӯз тамоми модарони Тоҷикистонро ба иди модар табрику муборакбод менамоям ва бигзор дар Тоҷикистони мо солу собот ҳамеша пойдор бошад. назарзода Ризо Шодӣ зимни суханони таҳниятӣ барои ҳар як бонуи дар толор ҳузур дошта гулро иҳдо намуда қайд дошт, ки бигузор модарони тоҷик ҳамеша ба сони гулҳои ватан хуррам бошанд. боиси ифтихору сарфарозии тамоми модарони тоҷик аст, ки бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шурӯъ аз соли 2008 8 март дар тамоми қаламрави кишвар ҳамчун рӯзи модар таҷлил карда мешавад. ин бозгӯи он аст, ки роҳбари давлат дар баробари дигар қишрҳои ҷомеа ба занону бонувон таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамояд ва ифтихорманд аз он ҳастем, ки имрӯз иштироки фаъоли бонувони кишвар дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи кишвар аён ба назар мерасад. барои бархе аз модарони заҳматписанду кордида ва бонувони фаъол сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуданд. مادری شب زندگانم زنده باش آفتابی روزگارم زنده باش من مادرم آفریننده و تربیت کننده اولاد بشر حیات و نعمت‌های بزرگ من آزادی صلح آرامی و آسودگی را
بیشتر قدر میکنم. дар интиҳои чорабинӣ идона бахшида ба ризи модар барномаи фарҳангӣ манзури иштирокдорон гардонида шуд. муҳтавои ин барнома саршор аз меҳру муҳаббат нисбат ба модар, бузургии ин офарандаи ҳаёт ва васфи модари тоҷик буд ки ҳамеша заҳматписанду сабур, ҳалиму меҳрубон, содиқу бовафо мебошад. дар замони соҳиби истиқлолӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ба дастгирии давлатии занон ва ташаббусҳои созандаи онҳо диққати махсус равона гардида, пайваста кӯшиш ба харҷ дода мешавад ки ин нерӯи созанда ва қишри фаъоли ҷомеа ба рушди устувори мамлакат сафарбар карда шавад. тавассути дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурӣ ҳиссаи фаъолияти занон дар соҳаҳои гуногуни иқтисоди кишвар дар ҳоли афзоиш аст. аз тантанаҳои идона бахшида ба рӯзи модар дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. зан модар офарандаи ҳаёт, пайвандгари наслҳо, сарчашмаи меҳру муҳаббат ва нерӯбахши рӯҳу ҷон мебошад. ба ин хотир ҷашни рӯзи модар дар ноҳияи Данғара бо шукӯҳу ҷалоли тоза дар сатҳи баланди фарҳангӣ тазлил гардид. дар оғози чорабинии тантанавии идона, раиси ноҳия Раҳмон Исломиддин Хайриддин занону бонувонро бахшида ба ин санаи муборак табрику таҳният гуфта, қайд намуд ки сол ба сол нақши занон дар пешрафти тамоми соҳаҳои хоҷагии халқи ноҳия назаррастар мегардад ва ҳамин аст ки солҳои охир теъдоди занону духтарон дар вазифаҳои роҳбарикунанда афзун мегардад. дар сатҳи давлатӣ ва бо тантанаву шукӯҳи хоса ҷашн гирифтани рӯзи модар нишонаи эътибору эҳтироми зиёди давлат ва ҳукумати кишвар нисбат ба модарону занон мебошад, зеро нақши занону модарон дар ободии хонадон, тарбия кардану ба воя расонидани фарзандон, ба онҳо омӯзонидани забони модарӣ, одобу маънавиёт, парвариши эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ, ҳисси миллӣ ва ифтихори ватандорӣ беназир аст. бузургиву муқаддас будани зан модар дар намоиши театри кунонидашуда, саҳнаҳои ҷолибу ибратбахш ва суруду таронаҳои дилнишини бахши фарҳанги ноҳия дар ин рӯз ба хубӣ инъикосгар буд. устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Данғара низ бо баргузор намудани як чорабинии бо шукӯҳи фарҳангӣ садоқату самимияти худро нисбат ба модар собит намуданд. роҳбарияти донишгоҳ дар симои бонувони донишгоҳ кулли модарону бонувони тоҷикро ба ин сана табрику таҳният гуфта, ёдовар гардиданд ки имрӯз занону бонувон бо фаъолияти назарраси худ дар пешрафту тараққиёти ҳама самтҳои хоҷагии халқи кишвар саҳмгузор мебошанд. донишҷӯён низ дар навбати худ аҳли толлоро табрику таҳният гуфта, иброз доштанд ки занону модарон дар таълиму тарбияи насли наврас мавқеи хоса дошта, пайваста баҳри ба воя расонидани фарзандони солиму ватандӯст талош менамоянд. дар охир дастаи ҳунарии бахши фарҳанги донишгоҳ бо пешниҳоди барномаи рангини консертӣ ки аз тараннум, самимият ва меҳри беандозаву безаволи модар иборат буд, хотири занону бонувон ва кулли иштирокдоронро болида гардониданд. дар идомаи тадбирҳои ҷашнӣ бахшида ба рӯзи модар дар муассисаи таълимии давлатии Мактаби президентӣ барои кӯдакони болоёқати ноҳияи Данғара чорабини идона баргузор карда шуд. бо эҳтирому самимият нисбат ба модар баромадкунандагон ёдовар гардиданд ки воқеан ҳам модар дар ҳаёти ҳар як шахс нақши аввалин дараҷа дошта, ҳамеша баҳри саломатию амнияти фарзанд дуогӯ мебошад. аҳли омӯзгорони муассисаи таълимии давлатии Мактаби президентӣ барои кӯдакони болоёқати ноҳияи Данғара ки бештарашонро бонувон ташкил менамоянд, пайваста баробари дарсҳои барномавии таълимӣ ҳамзамон ҷиҳати ватандӯстию хештаншиносӣ, эҳтироми ҳифзи арзишҳои милливу дастовардҳои истиқлоли давлатӣ миёни хонандагон суҳбатҳои муфид анҷом медиҳанд. дар идома хонандагон бо қироати шеъру иҷрои саҳнаҳои ибратомӯз ки саропо аз бузургиву эҳтироми модарон иборат буд, аҳли иштирокчиёнро хушҳол гардониданд. ҳамин гуна як чорабинии фарҳангии идона бахшида ба рӯзи модар дар ҷамъати деҳоти лолазори ноҳияи Данғара баргузор гардид. масъулин зимни баромади хеш иброз доштанд ки рӯзи модар муборактарин рӯз аст ва хизмати фарзанд дар қиёс бо ранҷу заҳматҳои модар фақат қатрае аз баҳрро мемонад. дар қисмати дигари чорабинӣ ба хотири қадршиносии фаъолзанон ва модарони собиқадори деҳоти лолазор барои хизмати софдилонаву шоён, тарбияи фарзанд ва насли наврас бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. қисмати дигари чорабиниро мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ аз қабили шашкаву шоҳмот ва волейбол ташкил медод. ҳамчунин чанде пеш миёни хонандагон озмуни расми беҳтарин барои рӯзи модар эълон гардида буд, ҷамъбаст гардида ғолибон қадршиносӣ гардиданд. дар охир баҳри болидахотирии бонувони деҳоти мазкур суруду таронаҳои дилнишини таронумгари бузургии зан модар пешкаши ҳозирин гардонида шуд.
чунин як ҷамъомади бошукӯҳи тантанавӣ дар маркази фарҳангии деҳоти сафобахши ҷамъияти деҳоти сафобахши ноҳия баргузор гардид. намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлати ноҳия ва масъулини ҷамъият дар баромади худ оид ба таърихи санаи мазкур мақом ва фаъолияти пурсамари бонувон дар пешбурди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳия дар замони соҳибистиқлолии тоҷикистони азиз ёдовар гашта онҳоро табрику таҳният намуданд. хонандагони муассисаҳои таълимӣ ва дигар иштирокчиён дар шеъру суруд ва саҳнаҳои ибратбахши худ моддарро офарандаи ҳаёт, пайвандгари наслҳо, сарчашмаи меҳру муҳаббат ва нерӯбахши рӯҳу ҷон ҳисобиданд. ҷиҳати ҳавасмандгардонӣ ва қадрдонӣ собиқадорон ва фаъолзанони деҳоти мазкур бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. чорабинии кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон бахшида ба рӯзи модар бо тақдим кардани тӯҳфаҳои хотиравӣ ба иштирокчиёни чорабинӣ ва оростани хони идона дар тарабхонаи панҷшери шаҳри бохтар оғоз гардид. чорабинии мазкур таҳти унвони нақши занон дар ҷомеа роҳандозӣ гашта дар кори он раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилояти хатлон миралиён қиёмиддин занону бонувони собиқадор ва аъзоёни фаъоли ҳизб аз шаҳру навоҳии минтақаи бохтар ширкат варзиданд. дар ин рӯз миралиён қиёмиддин ба сухан баромада иштирокчиёнро ба рӯзи модар ва фарорасии фасли баҳор шодбош гуфт. ӯ ҳамчунин перомони нақши занону бонувон дар рушди бомайлони тамоми соҳаҳои халқи мамлакат, ташвиқу тарғиби ҳадафҳои созандаи ҳизб ва корҳои созандагӣ аз сӯи эшон бузургии манзалати зан-модар изҳори андеша кард. гуфта шуд ки қисми бештари аъзоёни фаъоли ҳизбро занону бонувон ташкил медиҳанду саҳми эшон дар бунёди эъмори миллӣ ва тинҷиву оромии кишвар назаррас унвон мешавад. бояд гуфт ки занону бонувон ва собиқадорон низ дар ин рӯз андешаронӣ намуда аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вилоят қадр сохтани заҳматҳои эшон изҳори сипос намуданд. дар ҷанбаст чанде аз донишҷӯ-духтарони донишгоҳи давлатии бохтар ба номи носири хусрав ба аъзогии ҳизб пазируфта шуда ба эшон шаҳодатномаи узвият супурда шуд. ای بزرگمیر مادر، ای معجزه‌آفر، دنیای هستی را برای تو آفریدند. чорабинии идонаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон бо хондани шеъру суруд ва таронаҳои дилнишин дар васфи модарон ва рақсу бозии иштирокдорон хотима ёфт. дар донишгоҳи давлатии кӯло ба номи абуабло рӯдакӣ аз рӯзи модар бо тантана истиқбол карданд. дар ин ҳамоиши ҷашнӣ модарони солор, омӯзгороне ки тамоми ҳаёти хешро ба омода намудани мутахассисони соҳа равона карданд, донишҷӯён ва меҳмонону раҳбарияти донишгоҳ ширкат варзиданд. ректори донишгоҳ кӯли модаронро бо ин санаи фархунда табрик намуда қайд кард ки аксарияти омӯзгорон ва кормандони донишгоҳро занону модарон ташкил медиҳанд ки муваффақияту пешрафти донишгоҳ дар ҳама самтҳо аз онҳо вобастагӣ дорад. шоира хусият вализода низ нисбати дастгириҳои президенти мамлакат ба модарон ва занон ибрози андеша намуда барои ҳозирон аз эҷодиёти хеш шеърҳо қироат намуд. дар ҳолати тантанавӣ ба чанд нафар аз модарону занони донишгоҳ ифтихорнома ва тӯҳфаҳо тақдим гардид. дар идомаи чорабинӣ кормандони хонаи маданияти донишгоҳ ва ҳунармандони шинохтаи шаҳри кӯлоб барномаи фарҳангиро пешкаши ҳозирон гардониданд. با مقصد اجرای دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان نقشه چرابینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت ختلان ریاست معارف ولایت ختلان بخشیده به تجلیل روز مادران میان خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی شهر و ناحیه‌های منطقه کلاب ولایت ختلان دور ولایتی آزمون علی مادر برگزار کرده شد. طوری در افتتاح چرابینی تاکید گردید مقصد از برگزار نمودن آزمون این بلند برداشتن حس وطن دوستی و وطن پرستی، خویشتن شناسی و خودآگاهی ملی، رعایت ارزش‌های ملی، ترغیب هنرهای مردمی، تشکل تصورات درباره رسم و رسوم‌های ملی، همچون قسمی ترکیبی فرهنگ عمومی بشری و تحکیم نیروی ایجادی میان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی ولایت و مؤسسه‌های تحصیلاتی علاوه‌ای ولایت میباشد. یادآور می‌شویم که خوانندگان و اعضایان محفل‌ها هنر و ملکه ایجادی خود را از روی 4 شرط معرفی اشتراکچی با 3 زبان، خواندن سرود اعلی با موسیقی، قرائت شعر در وصف مادر و قرائت ترانه در وصف مادر پیشکش هیئت حکمان گردانید. بعد اجرای هر یک شرط آزمون اشتراکچیان از جانب اعضای حکمان به حضوری کرده شده در جنبست خالی معین کرده می شود. طوری از برآمد اشتراکچیان عیان بود در واقع به دور منطقوی بهترین اشتراکچیان دور شهری و نویوی رو یافته هر یکی در مهارت و ملکه از دیگری به کلی فرق میکرد. همین طریق در جنبست بهاگذاری با هم‌آوازی هیئت حکمان نویه دنغره سزاواری جای یکم، نویه همدانی مقام دوم و نویه تیمور ملک و خوالین مقام سوم را اشغال کردند. لازم به ذکر است که در جنبست چهاربینی غالیبان و دیگر اشتراکچیان آزمون با افتخارنامه و تحفه‌های خاطره‌ای مؤسسه تحصیلاتی علاوه‌ای نزد ریاست معارف ولایت ختلان در منطقه کلاب قدردانی کرده شدند.
таърихи гузаштаи миллати тоҷик шаҳодат медиҳад ки зан модар дар ҳар давру замон дар ҳаёти рӯзмарраи мо нақши чашмрас дошт. вобаста ба ин нерӯи бузургу созандаи зан на танҳо нигаҳдорандаи оташи фурӯзони меҳру муҳаббат дар оила аст, балки бо ҳунару маҳорат, ақлу заковат ва меҳнатдӯстиву бо тамкинияш зан модари тоҷик миллатро дар арсаи ҷаҳонӣ ҳам ба таври шоиста муаррифӣ менамояд. гузоришҳои ҳамкорони мо аз ҷараёни чорабиниҳои идона ба муносибати рӯзи модар дар шаҳру ноҳияҳои водии ҳисор омода шудааст. бахшида ба рӯзи модарон дар ноҳияи шаҳринав низ чорабинии тантанавӣ бо шукӯҳу шаҳомати хоса баргузор гардид. роҳбарати ноҳия бо нувони фаъол аз ҷумла модарони собиқадорро ки ба хотири қадрдонӣ дар ин ҳамоиш даъват шуда буданд таҳният гуфта барояшон ҳаёти осоиштаро таманно кард. зикр шуд ки таи солҳои охир дар тамоми соҳаҳои хоҷагии халқ аз ҳисоби занони ноҳияи шаҳринав низ фаъолияти кадрҳои фаъолро мушоҳида кардан мумкин аст. ҳамчунин қайд гардид ки яке аз масъалаҳои муҳимтарини ҳаёти имрӯзаи ҷомеаи мо ташаккули тарзи зиндагии солим, фароҳам овардани шароит барои модару фарзанди солим ва ташкили оилаи солим мебошад. дар ҷараёни чорабинӣ якчанд занони фаъол бо ифтихорномаи раиси ноҳияи шаҳринав қадрдонӣ гардиданд. чорабини фарҳангӣ низ ки бо пешниҳоди шеърҳои баландмазмун, таронаҳои дилошоб, рақсҳои мавзун ва дигар барномаҳои ҷолиби консертӣ аз тарафи ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги ноҳияи шаҳринав роҳандозӣ шуд, ҳамоишро боз ҳам рангину дилнишин намуд. дар шаҳри турсунзода ҷашни баҳору зебои рӯзи модар бо арҷгузорӣ ва гиромидошт ба бузургии зан модар таҷлил гардид. раиси шаҳри турсунзода кулли занону бонувонро бо ҷашни расмии давлатии рӯзи модар самимона муборакбод гуфт. мафсуд таъкид дошт ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар давоми солҳои охир як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқиро ба тасвиб расонид ки ҳамаи онҳо пеш аз ҳама барои таъмини зиндагии осуда ва баландбардоштани мақому манзилати зан модар дар ҷомеа нигаронда шудааст. ба як қатор занони фаъол ва собиқадорони шаҳри турсунзода аз ҷониби роҳбарияти мақомоти маҳаллӣ ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. дар анҷоми чорабинӣ хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва ҳунармандони хонаи фарҳанги шаҳри турсунзода барномаи рангини консертиро пешниҳоди аҳли толор гардониданд. бахшида ба рӯзи модар дар муассисаи манзилии коммуналӣ ва хоҷагидории шаҳри турсунзода як чорабинии идона баргузор гардид. раиси шаҳри турсунзода занону бонувоне ки ҳамарӯза баҳри тозагии маҳал саҳм доранд табрик намуда ба онҳо тӯҳфаҳои арзишманд тақдим намуд. қайд карда шуд маҳз натиҷаи меҳнати софдилонаи занону бонувони соҳа аст ки шаҳр доимо тозаву озода ва гулгаштҳо тару шукуфон аст. дар чорабинӣ кормандони хонаи фарҳанг ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ иштирок намуда як барномаи консертиро пешкаши ҳозирин намуданд. бинандаҳои азиз, инҷо нашри ҷамъбастии барномаи иттилоотии навид ба анҷом мерасад. хайр то дидори оянда, сеҳатманду пирӯз бошед.